Ассалому алайкум бародарони азиз, мо барои шумо як конкурси беҳтарина ташкил кардем. Ин конкурсе ки мо кардем вали ягон ҷуда шидагӣ неста, дар ягон давлат, дар ягон ютуб ҳам шидагӣ неста. Барои шумо мошинои беҳтарина пешниҳод кардагим. Конкурси мо ина бинед, мошинои беҳтарина растанвочкашам хидмат мекунем. Якум мошина нишон тенам призои мо ана ин мошиноа. Касоне ки айҳама дар билети 20 мехара, бародарони азиз, як лапотка туҳфа карда мешавад. Шахсоне ки 100 дона билет мегира, айҳама дар билети 20 мегира, як канистр падарка дода мешавад. Бародарони азиз, шитобе дер накунем, растанвочкаша ба калам мегирем, бе конвертер просто билетон арзона кӯшиш кунем. ин ҳамин номро Сбербанк ҳама чи аст, скриншот кунем, партоем дар WhatsApp мо мегӯем ки номи билета рӯӣ мекунем. ина бубинед аяла мошина нишон растанвочкашона хидмат мекунем. бародаро ина бубинед мошина бинед, ҳамин потасини газ мебари, мошина ҳамҷош оборот мегира. ина мошинои беҳтарин ӯ қабилият бисёр неста, 9000 кард шоҳҷоизаи мошини мо. ин ҳамин мошиноа бародаро шоҳҷоизора бубинед, беҳтарин растанвочкаша ҳамаша хидмат мекунем. кадоми ина конкурс ҳам ина тамошо мекунам, ба бародаротон бигем, ина хеле конкурс доран, айрон фалон канал бигем, ина биен бигирем. бародароне ки билети мо 5000 а, кӯшиш кунем тезтар бигирем ки конкурса дарода мегавем, барои ки мошинои беҳтарин мондагия. барои он шитобе дер накунем, ба бародаротон ҳам бигем ки ҳам хеле каналда конкурс рафта. гуфтам айҳама да призи калон, касе ки 20 мегира як лапотка падарка дода мешавад. айҳама да касе ки билети 20 мегира як канистр барои ӯ туҳфа карда мешавад. ина бинед мошинора, дер накунед бародаро.